Pускай амавах автобуша Боша. Тори сари камбағалы бӯишда Автобуша ҳамаи одамода Аммо да одамои мода Автобуша да ҳамаи нафар Да ҳамаи намуди бародар Автобуша да болои Opel Lexus Да болои дарахти кактус Автобуша да болои сари акаи ҷавлон Да болои мошини бебалон Автобуша пацанои кӯчада Уна сёмкаша додарои мадар Автобуша да болои саг Бо пеш бирава сайт Футболи командан чи? Буда футболи команда Автобус тори сар мигирода Автобус ҳама вақт бизана ҳатто дар тори сари тарзана Автобус бизана дар инаи саги кӯча надори ягон купледан Автобус бизана дар куплетои бемаънӣ ки зиндагӣ рафтесай бемаънӣ Зиндагӣ рафтесай чӣ хеле ҳастай қатъи мо бародаро пайвастам Дар раҳи рости мо чанд кас диромад биромад Лекин комимон Иҷа шаби? метавонӣ бикушӣ Ҳамин плюсиш да чай? Офтоб чира зана? чанда Замина зана? Замин гард шава? Бод месӯза? Автобус зана Е,